ассалому алейкум тамошобинони азиз. Дар ин видеои мазкур шумо метавонед шакли пурраи хислатҳои шифобахш ва бо кадом тарз истеъмол кардани нахӯд маълумот дошта бошед. ҳамаи ин гуфтаҳо аз китоби канзи шифо гирифта шудааст. Агар видеои тайёркардаи ман ба шумо писанд ояд, тугмачаи класс ва подписатсияро пахш карданро фаромӯш насозед. Барои ман бисёр муҳим мебошад. агар ягон савол ё пешниҳод дошта бошед, дар комментария бинависед. дар оянда боз ин гуна роликҳо дар бораи меваҳо ва сабзавотҳое ки барои саломатии шумо чӣ фоида дорад ва бо кадом тарз истеъмол карданашро пешкашатон мегардонем. нахӯд ин растанӣ навъҳои ҳам бӯстонӣ дорад ва ҳам саҳроӣ. нахӯд ба ҳама маълум аст. мизоҷи бӯстонияш яъне зироатияш дар дараҷаи якум гарм ва хушк мебошад. мизоҷи саҳроияш дар дараҷаи дуюм гарм ва хушк аст. мизоҷи сабзу тару тозааш дар дараҷаи якум тар аст. қувваташ то 3 сол боқӣ мемонад. хислатҳои шифобахши он. агар инро бихӯранд, дар ишкам бод пайдо мекунанд. агар нахӯди саҳроиро бихӯранд, дарунро пок мегардонад. гиреҳҳои ҷигар, сипурс ва гурдаро мекушояд. даштиашро кӯфта гузошта банданд, қӯтури решгаштаро пок мекунад. шукуфаи пӯстро шифо мебахшад. варамҳои хояҳо ва баногӯштро милоим мегардонад. кӯфтаашро бо асал хамир карда гузошта банданд, барои ҷароҳатҳои захми саратон нафъ дорад. нахӯти бӯстонеро бихӯранд, дарунро милоим мегардонад. ҳарорати табиии баданро устувор медорад. барои шуш ва пушт мувофиқ ва накӯ аст. дар бадан хуни солим пайдо мекунад. ҳамчунин ғизо пурқувват мебошад. баданро фарбеҳ месозад. иштиҳаҳоро нигоҳ медорад. ғизояти он дар шуш зиёда аз донаҳои дигар аст. агар инро бо шири навҷӯшида бихӯранд, гирифтагии овозро ки аз хушкӣ бошад ва аз таб намегирифта бошад, ислоҳ мекунад. вале аз гирифтагии овоз бо таб бошад, ба ҷои шир бо об биҷӯшонанд. чун нахӯдро як шаб дар сирко тар карда пагоҳӣ дар дили наҳор бихӯранд, ҳамон рӯз чизи дигар тановул намекунанд. барои куштани кирми меъда давои бисёр хуб мешавад. нахӯдро дар об пухта, дар он об намак андохта бинӯшанд. моддаҳои часпакро титу пароканда менамояд ва бинобар шӯр будани таъмаш гиреҳҳои баданро мекушояд. бинобар гарм будани мизоҷаш пешобро меронад. инчунин барои дарди узвҳои дарунӣ сина ва захми шуш фоида дорад. нахӯдро як шабонарӯз дар об тар карда баъд бихӯранд ва аз болояш ҳамон оби таридро бо андак асал тановул намоянд. барои он одам ки аз шаҳвати ҷимо маҳрум гашта бошад, он қуввати онро барқарор мекунад. агар нахӯдро дар мобайни таом бихӯранд, барои ҳазм шудани он ёрӣ медиҳад. чун аз нахӯд хариса яъне ҳалим тартиб дода, онро бо сирко бинӯшанд ва дар обе ки нахӯд ҷӯшонда шуда бошад то ноф даромада нишинанд. барои ислоҳи бемориҳои маққат, пок намудани бачадон, ихроҷ кардани кирмҳои шикам. инчунин кирми рӯдаи рост беҳтарин даво мебошад. нахӯди бирён карда гармогарм мехӯранд, барои бавосири хун давои аҷибест. нахӯди сабзу тозаашро дар як шабонарӯз дар об тар карда он обро минӯшанд. варами милки дандонро дафт мекунад ва дарди дандонро таскин медиҳад. мизоҷи равғани нахӯд дар дараҷаи сеюм гарм ва хушк аст. агар инро хоҳ бихӯранд, хоҳ бимоланд, таъсираш то ҷоҳои дур ва чуқурии бадан мерасад. инро бихӯранд, мӯйро мустаҳкам месозад. пушти камарро яъне боҳро қувват мебахшад. дарди дандон ва милки онро таскин медиҳад. дардҳоеро ки сабабашон сардӣ ё афзудани моддаҳои сард ва ба амал омада бошанд, инчунин иллати махавро шифо мебахшад. ранги рӯй ва овозро соф мегардонад ва агар инро бимоланд, боҳро қувват мебахшад. доғи кунҷитакро дафт мекунад. тайёр кардани равғани нахӯд ин тавр аст. нахӯдро нимкӯфта дар даруни колба то гулӯгоҳаш пур мекунанду ба як колба аз рӯи гили бӯта мемоланд. як табақи фулузиро мегиранду аз миёнҷояш барои гардани колбаро даровардан сӯроқ мекушоянд. баъд даруни гулӯи колбаро лифҷо карда, сарозир ба сӯрохии табақ ҷо карда, ба атроф болои колба ангиш гузошта оташ медиҳанд. табақро дар болои ду хишт мегузоранду ба зери даҳни колба зарфро мегузоранд. аз тарафи оташ аз нахӯди мазкур равған ҷудо мешавад. аз лиф гузошта софшавон ба зарфи зерӣ мечакад.
نخود سیاه رو پخته بخورند بچه زنهای حامله‌دار رو از شکم می‌افتاند. سنگ گرده و هیجک رو میده کرده می‌ریزاند. ماده‌های نادرکاری ضررناک رو از بدن خارج می‌کند و اینک همه جهت از نخود سفید پرزورتر است. برای علت استقصا و زردپروین که از گریه‌های به عمل آمده حادث شده باشند شفا می‌بخشد. گریه جگر رو می‌کشاید. بادهای درونی رو تحلیل می‌دهد. برای علت مخاف دارو می‌شود. هر یک نوعی نخود رو کوفته با آب عطال‌آور سرشته بیمالند درد سر رو شفا می‌بخشد. زردی رخساره رو می‌برد. سبوسکی سر و شیرینچه، داغ کنجیتک، خارش اعضا، کرختی عضوها، بیماری‌های بغم رو دفع می‌کند. موی رو قوت می‌دهد. خوردن نخود به زخم خیجک ضرر دارد. در این حالت کمتر کوکنار بخورند زیانش اصلاح می‌یابد. در شکم باد پیدا می‌کند و شکم را دم می‌نماید. در این مورد زیره، شیبیت، قلقان یکی از اینها را بخورند اصلاحی ضرر می‌نماید. اینچنین به آدمانی گرمیزجات زیان می‌کند و این مورد سکنجبین یا کوکنار بخورند به ضرر اصلاح می‌بخشد. این را باید تحقیر کنیم که از بالای نخود آبی خنک نوشیدن بسیار ضررناک است.